O'zbekiston mansabdoron az e'lomiyaи hatmiy daromad ozod karda meshawand. Дар Тоҷикистон боз ба хабарнигор ҳамла шуд. ҳукумати Тоҷикистон қасдан шумораи сироятёфтагони COVID-19-ро паст мекунад. дар O'zbekiston мансабдорон ва оилаҳои онҳо аз эъломияи ҳатмии даромадҳояшон озод карда мешаванд. аз ҷумла президенти кишвар, вакилони палатаи қонунгузорӣ, аъзои парлумон ва комиссияи марказии интихоботӣ, додгоҳҳо, инчунин аъзои оилаҳои онҳо. лоиҳаи қонун дар бораи хизмати давлатӣ барои муҳокимаи умум дар портали Соваз, системаи баҳодиҳии актҳои қонунгузорӣ рӯзи 26 май гузошта шуд. лоиҳаи қонунӣ ки муҳокимааш то 6 июн идома меёбад, инчунин аз эъломияи ҳатмии даромадҳои ваколатдори ҳуқуқи башар, омбудсмен, вакилони жогарка Кенес, шӯрои олии Қароқалпоқистон ва мақомоти намояндагии маҳаллӣ озод карда мешаванд. тавре ки дар шарҳи ҳуҷҷат таъкид шудааст, қабули қонун бояд ба пешгирии коррупсия ва дигар намудҳои суистифодаҳо кӯмак мекунад, вале дар хусуси чӣ гуна пешгирӣ кардани он гуфта нашудааст. Shu o'rinda bir muhim masalaga e'tiborlaringizni qaratmoqchi. ба ақидаи коршиносон, қонуни мазкур баръакс ба фароҳам овардани sharoити мусоид барои дуздии маблағҳои ҷамъиятӣ ва давлатӣ мусоидат мекунад. мансабдороне ки ӯҳда доранд даромади худро декларатсия кунанд, вақте ки маблағи ҷамъкардаи онҳо ки ба андозаи даромади онҳо комилан мувофиқат намекунад, ба коррупсия алоқаманд буданашон фош мешавад. тасаввур кардан мушкил нест, ки вақте аз онҳо дар бораи даромадҳояшон ҳисобот талаб карда нашавад, чӣ рӯй хоҳад дод. бояд қайд кард, ки низоми эъломияи даромадҳоро якумин маротиба яке аз халифаҳои рошидин Умар разияллоҳу анҳу ба кор бурда, ҳангоме ки раисони ноҳияҳо ва шаҳрҳоро таъин мекард, тамоми даромади мансабдори ояндаро эълом мекард ва ҳангоми аз кор озод шудан, агар маълум шуда бошад, ки ин ё он роҳбар он қадар муздеро ба даст овардааст, ки бинобар маоши худ ба даст оварда наметавонад, пас молу мулкашро мусодира мекард ва то он даме ки мансабдор пайдоиши маблағро исбот накунад, бар намегардонид. дар Тоҷикистон хабарнигори Азия Плюс Абдулло Ғурбатӣ боз аз ҷониби афроди номаълум мавриди ҳамла қарор гирифт. хабарнигор барои навиштани гузориш дар бораи сокинони қурбониёни офати табиӣ дар вилояти Хатлони деҳаи Уялӣ рафтааст. вақте ки рӯзноманигор ба ҳаймаҳое ки қурбониҳо зиндагӣ мекарданд наздик шуд, як мошин ба сӯи ӯ бархӯрд. чанд нафар ҷавонон аз мошин баромада фавран ба ӯ ҳамла карданд ва ӯро дар таҳрик муттаҳам карданд, мегӯяд хабарнигор. ман гуфтам, ки рӯзноманигор ҳастам ва барои навиштани мақола омадам, вале онҳо гӯш накарданд ва яке аз онҳо маро латукӯб намуд. дигарон тамошо мекарданд. шахси маро латукӯб карда худро раиси ҷамоат муаррифӣ кард, гуфт хабарнигор. дар навбати худ хадамоти матбуотӣ Вазорати корҳои дохилӣ тавсия доданд, ки рӯзноманигор ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ариза муроҷиат кунад. ёдрас мекунем, ки ин алҳол дуввумин маротиба аст, ки ба Абдуллоҳ Ғурбатӣ ҳамла карда мешавад. шоми 11 май Абдуллоҳ Ғурбатиро мардони ниқобдор дар назди манзилаш латукӯб карданд. 15 май Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон тибқи моддаи 237 қисми 2 банди Б Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон Майда Албошӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз кард, вале шахсони ба ҷинояти мазкур дастзада ёфт нагардид. президенти Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ Ҷейми Флай ба хабарнигорон гуфт, ки хадамоти Радиои Озодӣ дар баробари нобоварӣ ба омори расмӣ рӯйхати мустақили қурбониёни COVID-19-ро дар кишварашон таҳия мекунад. мақомоти Тоҷикистон тақрибан як моҳ тавсияҳои Созмони ҷаҳонии тандурустиро нодида гирифта, мавҷудияти коронавирусро рад карданд. вазорати тандурустӣ танҳо 30 апрел хабар дод, ки коронавируси нав ба 15 нафар сироят кардааст. ба қавли ӯ, бахши тоҷикии Радиои Озодӣ омори расмии қурбониёни бемории ҳамагирро таҳқиқ мекунад. мақомот аз 30 апрел то 15 май дар бораи марги 33 нафар хабар доданд, дар ҳоле ки дар ин муддат танҳо дар оромгоҳҳои Душанбе 50 қабри нав пайдо шуда буд, гуфт президенти медиаташкилот.
ба гуфтаи Ҷейми Флай, пас аз нашри Радиои Озодӣ, мақомоти ҷумҳурӣ дастрасии хабарнигорон ва ба навор гирифтанро дар ҷойҳои дафн манъ карданд. ин қабристон мегӯянд ки аз 1 май сар карда то имрӯз ҳудуди 40 қабр дар ин ҷо кандаву вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон додани 8 аккредитатсияро ба хабарнигорони Радиои Озодӣ ба таъхир гузошт ва онҳо дигар ба кори худ идома дода наметавонанд. ғайр аз ин, Ҷейми Флай қайд кард, ки шабу рӯз саҳифаҳои таблиғгарӣ рӯ ба ҳукумат бо нашри аксҳои сохта ва суханҳои тавҳиномез дар Фейсбук ба кормандони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ ҳамла мекунанд.